Christoph? Barvaq nest? Barvaq nest? Sarıştım. Hep İspanya'da çalıştım. بلا قرنده زور بشه قرم یم خیلی کورکنم. Sprey yapacak mı? Ama soza uca. Oy, soza ya. Soza ya.
арзи дуруд ва адаб ба хидмати шумо бинандагони гиромӣ ва мухлисону алоқамандони футболи меҳан гузориши навбатии мустақимро аз ҷараёни бозиҳои лигаи олӣ манзуратон мекунем. тавре медонед баъд аз танаффуси дуҳафтаина вобаста ба рӯзҳои фифа бозиҳо дар лигаи олии футболи кишвар аз сар гирифта шуданд ва мову шумо ин шабу рӯз ҷараёни рақобатҳои даври 11-умро дар мавсими 2026 тамошо карда истодем. ҳамин лаҳзаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе бо иштироки дастаҳои барқчии шаҳри ҳисор ва хуҷанд яке аз ҷолибтарин бозиҳои ин давр сурат мегирад ва мову шумо маҳз рафти ҳамин рақобатро имкон дорем то тамошо кунем. дар аввал мехостам ҳайатҳои ҳар дастаро барои шумо муаррифӣ кунам. дӯстони гиромӣ, шурӯъ мекунем аз дастаи мизбон тими барқчӣ ва ҷои ёдоварист ки онҳо бо пироҳанҳои кабуд ва шортҳои сафед рақобатро оғоз мекунанд. дар хатти дарвоза рақами 27 Куае Готсон, футболбозони хатти дифоъ рақами 6 Муҳаммад Камол, рақами 4 капитани даста Меҳрубон Ғаффорзода, рақами 12 Ҷонибек Ҳодизода, рақами 2 Фахриддин Аҳтамов, рақами 13 Онана Ҷайрус, рақами 18 Баҳодур Назарзода, рақами 77 Абдуллоҳ Шаропов, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов ва ҳамчунин рақами 14 Мусо Қаҳоров, ҳамлагари ягона рақами 9 Меҳрон Мадаминов. сармураббии даста Алифбек Беромов ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи рақиби онҳо хуҷанд ки имрӯз бо пироҳанҳои ранги сафед ва шортҳои кабуд ба майдон баромадааст. дарвозабон рақами 21 Александр Нечаев, футболбозони хатти дифоъ рақами 5 Дарко Исаилович, рақами 6 капитани даста Давронҷон Эргашев, рақами 23 Фирӯз Қараев, рақами 19 Ҳусейн Нурматов. нимуҳофизатгарон рақами 8 Никола Эскич, рақами 14 Лаша Парунашвили, рақами 22 Бежан Нишонбойзода, рақами 11 Йован Анжелкович. ҳамлагарон рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашев ва рақами 9 Петар Гигич. сармураббии даста Милан Миланович аз кишвари сербистон аст ва тарҳи ҷойгишавии 4-4-2. мавқеъгирии футболбозони дастаи барқчӣ бошад. тавре мо мебинем шояд ба эҳтимоли зиёд 3-4-3 хоҳад буд ва бозам дар рафти гузориш ба ин мавзӯъ мо бармегардем, зеро аз минтақае ки мо нишаста ҷараёни ин бозиро барои шумо шарҳу тавзеҳ дода истодаем. ба пуррагӣ мавқеъгирии футболбозон дар майдон хело олӣ намудор аст. инак аввалин талошҳо барои роҳандозии ҳамла натиҷа надод ва мо тавре мебинем аутро футболбозони дастаи мизбон ба бозӣ медавранд. хуб, пироҳанҳое ки дастаҳо ба бар карданд то ҷое ба ҳам шабоҳат дорад. дӯстони гиромӣ, танҳо шортҳо инҷо рангҳояшон иваз шудааст. бибинед дастаи барқчӣ бо пироҳанҳои ранги кабуд ва шортҳои сафед бозӣ дорад. рақиб бошад баръакс бо шортҳои кабуду пироҳанҳои сафед. андаке шояд дар рафти гузориш барои шумо ҳолати нофаҳмо ба миён ояд ё ба ҳам омехта кардаи рангҳои пироҳанҳои ҳар дастаро шояд мо шумо бубинем. аз ин ро кӯшиш мекунем ба ин мавзӯъ бо диққаттар таваҷҷӯҳ кунем. дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, гурӯҳи довароне ки дар рақобати имрӯза кор мекунанд онҳоро барои шумо муаррифӣ накардем. ҷои ёдоварист ки сардовари рақобати имрӯза Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри нав аст, довари дараҷаи фифа. ба ӯ дар канорҳо Ғайрат Рӯзибоев ва Холмурод Абдусаломов кӯмак мекунанд. ҳарду ҳам аз ноҳияи шаҳри нав ҳастанд. довари чаҳорум ҳам аз ноҳияи шаҳри нав Аслиддин Тағоев мебошад ва нозири доварон Абдураҳим Бобоев, комиссари бозӣ Усмон Бурҳонов ба ҳисоб мераванд. яке аз шаҳри Турсунзода ва дигаре аз шаҳри Душанбе. ба ин тартиб тамоми шахсони дастбии ин рақобатро барои шумо шинос кардем. ҳоло бевосита таваҷҷӯҳ ба худи бозии дастаҳо равона мешавад. Меҳрон Мадаминов тӯбро соҳиб шуд баъд аз хатое ки Эскич дошт, аммо ба қафо баргашта. нимуҳофизатгари дастаи хуҷанд
Никола Эскич иштибоҳи худро ҷуброн мекунад. дӯстони гиромӣ, дар умум агар бигирем дар ҷадвали мусобиқа ҳамин ҳоло дастаи Хуҷанд бо касби 13 имтиёз дар зинаи ҳаштум мавқеъ гирифтааст. онҳо яке аз дастаҳое мебошанд ки тамоми 10 бозии қаблии худро доир карданд ва Барқчии Ҳисор баъд аз 9 бозӣ 9 имтиёз ҷамъ оварда дар зинаи даҳум қарор дорад. зинаи хатарнок, зеро поёнтар аз Барқчӣ Сардор аст 5 имтиёз ва Истарафшан 3 имтиёз. ҳар ду тимҳое ҳастанд ки дар сурати андаке фаъолтар шудан ва касби имтиёзҳои навбатӣ метавонанд ба Барқчӣ фишорро зиёд кунанд. Пас ба канори чап Мусо Қаҳоров тӯбро дар майдон нигоҳ медорад. ирсоли тӯбро аз сӯи ӯ мебинем. хело партофти ҷолибе ҳам буд ба ҷаримагоҳ, аммо дар ниҳояти кор ҳамдастаи ӯ дар ҳамон лаҳза ба тӯб нарасид, то зарбаро сӯи дарвоза равон кунад. аслан ҳар дуи дастаҳо мушкилиҳои каддӣ надоранд ва ҷои таъкид аст ки танҳо як бозигаре ки аз ҳайати ҷавонон баъзан вақт ба ҳайати асосӣ ҷалб мешавад ва аз поси гузарони эҳтиётӣ ба майдон мебарад. дар тими Хуҷанд дар дидори имрӯза иштирок намекунад Фахриддин Шерматов. дигар бозигарон ҳамаи саломат ҳастанд дар ҳайати даста ва мушкилиҳое ҳам вобаста ба кортҳои барзиёди зарду кортҳои сурх дида намешавад. муҳим ин ки футболбозони ба ҳайати дастаҳои ҷавонону олимпӣ ҷалб шуда аз ин ду тим ба сафи бошгоҳии худ баргаштанд ва мо тавре мебинем дар ин замина мушкилии ҷиддие ҳам барои дастаҳо дида намешавад. Баҳодур Назарзода ва паси ӯ ба канори рост идомаи талошҳои бозигарони дастаи Барқчиро акнун намебинем, чун пасе ки ба канори рост буд тавре мо дидем хато иҷро шуд. Хуҷанд дар умум гуфтем ки дар зинаи ҳаштуми ҷадвали мусобиқа аст, аммо ҳолате метавонад ба миён ояд ки Хуҷанд дар сурати ғалаба дар ин бозӣ ва барои мисол натиҷаҳои дигаре ки дар рақобати байни вахшу равшан мешавад ва ҳамчунин ҳосилоту эсхатави ҳосилот метавонад яку якбора се зина дар ҷадвали умумии мусобиқа мавқеъи худро баландтар бардорад. дар сурати ғалаба дар ин бозӣ шумораи имтиёзҳои футболбозони соҳили руди сир ба 16 то хоҳад расид. барои ин шояд мусовӣ дар дерби хатлон замин бо иштироки вахшу равшан ва аз даст додани имтиёз аз сӯи эсхата ба нафи кор хоҳад буд барои Хуҷанд. аммо ин ҳамааш аз гуфтем натиҷаи бозиҳои рақибон то ҷое вобастагӣ дорад. Хуҷанд пеш аз ҳама бояд дар бораи бозии худ биандешад. дар лаҳзаи қабли тавре мо дидем капитани дастаи Барқчӣ Меҳрубон Ғаффорзода натавонист тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. ва аз ҷониби дигар бояд фаромӯш накунем Барқчӣ хело имтиёзҳои зиёд аз даст дод ва тиме аст ки дар қисми поёнии ҷадвал айни замон қарор дорад. ҳатман онҳо ҳам мехоҳанд то бо касби имтиёз барои беҳтар кардани мавқеъи худ комёб шаванд. зеро дирӯз Парвоз дар баробари Артиш ғалаба кард. як ғалабаи то ҷое ҳангомавиам буд, гӯем хато нест, зеро яке аз дастаҳои қисми поёнӣ садрнишини ҷадвали лигаи олӣ клуби маркази вартиши Артишро дар ҳамин майдон
шикаст дод. Инҷо гузариши бисёр хуби Анжелкович ва партофти ӯро мебинем аммо дарвозабон ин ҳолатро бартараф карда тавонист. Ва Готсон тӯбро ба ягон мушкилӣ ба дасти худ гирифт. пирӯзие ки Парвоз дирӯз дар ҳамин майдон муқобили Артиш дошт, имтиёзҳои онҳоро ба 11 расонд. Акнун онҳо аз Барқчӣ 2 имтиёз зиёдтар доранд. дар сурати ғалаба дар ин рақобат Барқчӣ аз нав дӯстони гиромӣ ба зинаи муҳими худ бармегардад ва муҳимтар аз ҳама 3 имтиёзи заруриро ба даст хоҳад овард. агар мо натиҷаи бозиҳои охири Барқчиро ҳисоб кунем, дар 5 бозии охир ҳамагӣ 6 имтиёз ин тим ба даст овардааст. хуҷанд ҳам мисли Барқчӣ дар бозиҳои охири лигаи олии натиҷаҳои чандон хуб надоранд. дар 5 бозии охир онҳо 4 имтиёз ба даст оварданд. аз ин сабаб ҳам хуҷанде ки дар оғози мавсим то моҳи моҳи апрел яке аз пешсафон буд, ҳоло дар қисми поёнии ҷадвали лигаи олӣ қарор дорад. ҷаҳонгир Эргашев ба марказ омад ва акнун партофт ба канори рост. Фирӯз Қараев партофти ӯро мебинем. имконият пайдо шуданаш мумкин буд барои Эскич, аммо на, аз ӯ тӯбро гирифтанд. партофти бисёр ҳам хуб ба канори чап. оё ба тӯб расида метавонад ё на? На. бозигари дастаи Барқчӣ дар ҳолати қаблӣ андаке дер кард. ин дифоъгари канори Ҷонибек Ҳодизода буд. каме дигар агар бо сурат медавид, шояд дар майдон тӯбро нигоҳ медошт ва баъдан фурсати давом додани ҳамла ҳам пайдо мешуд. бубинед фишороварии бозигарони дастаи хуҷанд ба чӣ оварда мерасонад. онҳо зарбаи кунҷӣ кор карданд. ҷаҳонгир Эргашев барои ба буз даровардани тӯб ба зарбаи кунҷӣ тайёрӣ истодааст. ирсоли тӯбро мебинем ва бубинед дар ин ҳолат Кое Готсон ҳам чандон ҳаракати хубе надошт, гарчанде талош кард аввал ишра ба тӯб расаду аз ҷаримагоҳ тӯбро берун кунад, аммо тӯб баъд аз бо даст задани ӯ ба яке аз ҳамдастаҳояш бархӯрд ва дар маҷмӯъ ҳамон вазъият бартараф шуд. Барқчӣ дар бозии охир дучори мушкилӣ аст дӯстони гиромӣ ва дар 3 бозии охир дар чемпионат онҳо пай дар ҳам мағлуб мешаванд. аммо аз сӯи дигар бояд бигӯем ки ҳарифон ҳам бисёр қавӣ буданд. яъне ҳарифон аз қисми болои ҷадвал мешаванд. Регартадаст 4-1 онҳоро шикаст дод. Истиқлол 2-0 ва ҳосилот 2-1. тӯб аз майдон берун мешавад. Ҷонибек Ҳодизода ҳангоми пас додан хато кард. бешан нишонбозода баъд аз он ки тӯбро аз даст медиҳад зуд талош кард то хатои худро ҷуброн кунад ва зуда ин кор ҳам баромад.
дар майдон нигоҳ дошта шуд. Гузариши бисёр хуб ва суръати баланди футболбози Барқчӣ дар канори рост, аммо Меҳрон Мадаминов ба топ намерасад. Баъдан боз ҳамдастаи дигари ӯ ҳам натавонист зарбаро иҷро кунад ва ин пас акнун ба канори рост хато иҷро мешавад. Фахриддин Аҳтамов хело хуб дар лаҳзаи қаблӣ ба ҳуҷум ҳамроҳ шуд ва суръати баланди худро нишон дод. собиқ футболбози дастаи Хуҷанд. беш аз он се бохти пайдарҳаме ки Барқчӣ дошт, бояд таъкид кунем ки ду ғалаба аз сӯи онҳо дар Лигаи Олӣ пайдарҳам буд. аз ҷумла Сардорро 1-0 шикаст доданд ва баъдан зидди Истарафшан. бехтараш пеш аз ин аввал Истарафшанро 2-1 мағлуб карданд, баъдан Сардорро 1-0 онҳо ноком намуданд. яъне барқарорӣ дар маҷмӯъ дар дастаи Барқчӣ нест, зеро ҳастанд ду бозӣ пайдарҳам натиҷаҳои хуб, вале баъд аз он ду-се бозии дигар мо натиҷаи манфиро мебинем. Беҷан Нишонбозода гузариши бисёр хуби ӯ, партофти тӯбро мебинем, каме дақиқият нарасид ба ирсоле ки Беҷан дар лаҳзаи қаблӣ дошт. аут ба фоидаи дастаи мизбон аст. дар навбати худ дастаи Хуҷанд натиҷаҳои худро андаке беҳтар кард дар Лигаи Олӣ. баъд аз он ки 5 бозӣ пайдарҳам онҳо ғалаба карда наметавонистанд. 15 май Хуҷанд Равшанро 4-1 шикаст дод ва баъдан бо Вахш дар хонаи худ 0-0 бозӣ кард. инҷо довар чӣ ишора мекунад? зарбаи кунҷӣ. ва албатта бисёриҳо ғалабаи бисёр хубу муҳим ва зарурии дастаи Хуҷандро дар бозии якуми даври ҳашакниҳоии ҷоми Тоҷикистон дар хонааш муқобили Истиқлол фаромӯш накарданд. аз зарбаи кунҷӣ зуд туп ба бозӣ дароварда шуд. акнун зарбаро мебинем ва дарвозабон тайёр буду ин ҳолатро бартараф мекунад. Ҳусейн Нурматов дифоъгари канори чап дар лаҳзаи қаблӣ зарба зад. Мусо Қаҳоров гузариши ӯро мебинем, хело хуб ҳаракат мекунад Мусо. ҷои ёдоварист ки ин футболбози ҷавони дастаи Барқчӣ қаблан ба тими миллии кишвар ҳам ҷалб мешуд. бисёр истеъдоди хуб дорад Мусо Қаҳоров. Меҳрон Мадаминов паси ӯ идомаи ҳамларо дидан наметавонем, зеро пас хато иҷро шуд. зуд футболбозони дастаи Барқчӣ тӯбро ба худ баргардонданд, аммо ба пуррагӣ онҳо низ комёб нашуданд. силсилаи бозиҳои нокоме ки Хуҷанд дошт дар маҷмӯъ гуфтем 5 бозиро дар бар мегирифт, аз ҷумла мусовӣ бо Сардор ки бо мушкилиҳо дубарду карданд. баъдан ин бозӣ дар сафар буд, боз дар хонаи худ бо Регар Тадас ҳамчунин баробар 0-0 бозиашон ҷалбаст шуд. аз Истиқлол як бохти бисёр аламовар доштанд, 2-1 дар поёни рақобат гол сар доданд. ҳамчунин Парвоз дар хонаи Хуҷанд онҳоро 2-0 ноком кард. дар аксул ҳуҷумҳо дар дақиқаҳои поёнӣ ҳамон дидор шогирдони Тоҳир Муъминов натиҷаи олиро ба қайд гирифтанд ва ҳамчунин Хуҷанд дар сафар аз ҳосилот 2-0 ноком шуд. Эскич тӯбро аз даст медиҳад муҳофизатгари дастаи Хуҷанд ва бубинед баъдан каме нофаҳмӣ байни бозигарони дастаи Барқчӣ ба миён омад. шонси хубе буд агар ҷовидон хушвақтов бехато ва дақиқ пас медод ба Меҳрон Мадаминов. шонси идома додани ҳамла боз ҳам хубтар мешуд барои Мадаминов. Даврон Эргашев, Ҳусейн Нурматов, Дарко
Исаилович, боз ҳам Даврон Эргашев, Петар Гигич ба қафо баргашта тӯбро қабул мекунад ва баъдан дар роҳандозии ҳамла дар маҷмӯъ саҳми худро мегузорад ин футболбоз. аз ҳайати дастаи барқчӣ се футболбоз ба ҳайати тими олимпии тоҷикистон ва 4 бозигар ба ҳайати дастаи ҷавонони то 20 солаҳо ҷалб шуда буданд. ҷавонони 20 солаҳои кишвар ҷавонот кардани дар шаҳри душанбе бо роҳбарии рустам хоҷаев. дастаи олимпӣ бошад дар ҷумҳурии мардумии чин 2 бозӣ доир кард. гарчанде дар ҳар ду бозиам тими олимпии мағлуб шуда бошад, аммо муқобили чин бар ин як дастаи бисёр хуб интаҳои солҳои охир пешрафтҳои назаррас дорад. ҳунарнамоии хубу ҷолиб кардан ва муҳимтар аз ҳама таҷриба гирифтану сабақ омӯхтан аз чунин бозиҳо барои футболбозон бисёр ва бисёр муҳим буд. дар ҳар дуи бозиҳо ҷовидон хушбахтов муҳофизатгари марказии дастаи барқчӣ дар ҳайати аввалия ҳунарнамоӣ кард. артофти тӯб ба канори чап ҷаҳонгир Эргашев партофти ӯро мебинем, аммо на, ин вазъият натиҷа намедиҳад. меҳрон мадаминов, мусо қаҳоров, на ҳангоми пас додан чи иштибоҳе буд ба самти ҷовидон хушвақтов. акнун ҳуҷуми ҷавобии дастаи хуҷандро мебинем. дастаи хуҷанд дар рақобатҳо бо истиқлол ва ҳамчунин равшан собит кард ки дар аксулҳуҷумҳо ҳам метавонад хело ҳунарнамои хубу арзанда нишон диҳад. тӯб дар майдон боқӣ монд. бежан нишонбойзода, артофти ӯ ба канори рост, фирӯз қараев, яке аз ботаҷрибатарин бозигар дар ҳайати дастаи хуҷанд. дар лигаи олӣ дуниста мешавад, солиёни зиёд аст ки дар лигаи олӣ бозӣ мекунад. қаблан бештари муҳлати фаъолияти бозигарии ӯ дар ҳайати дастаи регартадас сипарӣ шуда буд. интаҳои солҳои охир шарафи дастаи хуҷандро дифоъ карда истояд. 3 мавсими охир дар хуҷанд бозӣ дорад фирӯз қараев. шонси бисёр хуб аст ва бубинед ки инҷо чӣ ҳолате ба миён меояд. офсайд нест, ҳуҷумро давом додан мумкин. артофти бисёр хуб ба самти Юран Анжелкович буд, аммо дарвозабон пешдастӣ кард дар лаҳзаи қаблӣ. боз ҳам як ирсоли дигар. офсайд нест, ҳуҷумро давом додан мумкин. паси Ҷаҳонгир ва зарбаро мебинем, аммо дар ин лаҳзаҳо довар тавре ишора мекунад. тӯб бо расиш ба бозигари дастаи барқчӣ аз майдон берун шудааст. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон. соли тӯбро мебинем. зарба бо сар ҳам буд, вале каме хато.
Ишворзода ва партофти ӯ ба нимаи майдони ҳариф. Инҷо ҳамдастаҳояш акнун тӯбро нигоҳ медоранд. ҷонибек ҳодизода, паси ӯ ба Меҳрон Мадаминов, Ҷовидон Хушвақтов, партофти ӯ ба канори рост. тӯб нигоҳ дошта шуд. Абдуллоҳ Шаропов, бозгари ҷавон дар канори рост хело фаъол аст. Хушвақтов, паси ӯ намегузарад. инҷо Фирӯз Қараев тавонист иртиботро байни бозгарони ҳариф қатъ кунад. ба миён меояд. Александр Нечаев чандон хуб ба ҳамдастааш тӯбро равон накард. Фирӯз Қараев дар он ҷуза комёб шуд. умидона меёбад Николай Эскич, паси ӯ ба канори чап Ҷаҳонгир Эргашев. болотар гуфтем ки Хуҷанд дар роҳандозии аксу ҳуҷумҳо бисёр хатарнок аст. Анжелкович тӯбро нигоҳ медорад. Пас ба қафо Қараев, партофти ӯ инҷо то ба ҳамдастаҳояш рафта мерасад. ба ҳар ҳол мубориза давом дорад. Ҷаҳонгир Эргашев, пас ба қафо ва босам ба ӯ тӯбро бармегардонанд. инҷо акнун чӣ имконияте аз даст меравад. бисёр андар якдигар бозӣ кардани хуб, ҳамдигарфаҳмии олӣ дар дохили ҷаримагоҳ байни футболбозони дастаи Хуҷанд дида шуд. худи Ҷаҳонгир Эргашев пас дод ба Лаша Парунашвили. футболбози гурҷи табор тӯбро ба ӯ баргардонд ва дидем ки дар чӣ гуна мавқеи беҳтарин қарор гирифт Ҷаҳонгир, аммо аз фурсати ба миён омада истифода карда натавонист. Мусо Қаҳоров ба қафо маҷбур аст маслиҳат. Ҷонибек Ҳодизода ва легионери даста Онана Жайрус босам ба қафо тар тӯбро равон кард. оромона тӯбро нигоҳ медоранд дар ихтиёри худ футболбозони дастаи мизбон ва инак Муҳаммад Камол ҳуҷуми навбатиро оғоз мебахшад. Мадаминов, Мусо Қаҳоров, идомаи ҳаракатҳои ӯ аз дур зарба ҳам буд, вале бозигари дигари рақами 14 аз ҳайати дастаи ҳариф Лаша Парунашвили садди роҳи ҳамон зарба шуд. ҷо ёдоварист ки Хуҷанд яке аз дастаҳое аст ки бештаре аз легионерҳои ҷалб кардааш дуюмо дар ҳайати аввалия ҳастанд. барои мисол дар ҳукумати имрӯза якбора 6 легионери ин дастаро мо дар ҳайати асосии даста мебинем. қоидаи бозиро Петар Гигич вайрон кард. зидди Муҳаммад Камол қоидаи бозиро вайрон намуд. барои мисол дар муқоиса бо онҳо ҳарифи имрӯзаашон Барқчӣ дар ҳайати аввалияи худ танҳо 3 легионер дорад ва 2 легионери дигари онҳо Фредрик Асанте ва Дубирамин ки аслан ҳамлагарони марказӣ ҳастанд таи бозии охир дар ҳайати аввалия ҷо намегиранд. ва инам яке аз саволҳое аст ки бисёре аз ҳаводорони футбол масалан онҳое ки пайваста бозии Барқчиро дар мавсимҳои қаблӣ пайгирӣ мекарданд медиҳанд ва мепурсанд ки чаро аз ин ду ҳамлагари марказӣ ба таври дуюмӣ истифода карда намешавад. бештари вақт онҳо дар ҳайати захиравӣ мемонанд ва баъдан дар қисмҳои дуюм ба майдон меоянд. дар ҳоле ки агар мо таҳлил кунем дар рафти оғози мавсим ҳолатҳое буд ки яке аз онҳо дар ҳайати аввалия буд. барои мисол Рами Дубин ва Фредрик Асанте баъдан ӯро иваз мекунанд.
паси додаи Мусо Қаҳоров хуб буд, аммо тавре дидед Меҳрон Мадаминов тӯбро қабул карда натавонист. Мусо Қаҳоров ба Меҳрубон тӯбро бармегардонад. Капитан акнун ба канори чап пас дод. Онана дар пас додан иштибоҳ мекунад, вале баъдан ҳам дастаояш тӯбро набуданд. Меҳрон Мадаминов бо тӯб идомаи ин ҳуҷумро мебинем. Меҳрон ба марказ меравад то ин ки мавқеи зарбазанӣ пайдо кунад, аммо аз ӯ ин кор набаромад ва акнун фурсат пайдо шуд, аммо дар ниҳояти кор пешироҳи зарбаи ӯро гирифтанд. Ҷаҳонгир Эргашев хело хуб мегузарад, тӯб аз майдон берун нашудааст. Эргашев дар ётаи ду нафар, ин ҷо ҳам хело олӣ бозӣ кард. ҳуҷум идома дорад. Петр Гигич, вазъият хатарнок аз Йован Анжелкович ва чӣ фурсати беҳтарин аз даст меравад. ҳуҷум ҳанӯзам идома дорад ва акнун ин имконият бо ҳамин бидуни гол ҷамъбаст мешавад. Хуҷанд боз як фурсати дигари бисёр хуберо дар ин лаҳзаҳо аз даст дод. хуб дӯстони гиромӣ, бо дар назар дошти он ки вазъи обу ҳаво гарм аст, як дақиқа вақт барои обнӯшӣ ҷудо карда шуд. дӯстони гиромӣ, акнун баъд аз танаффусе ки буд вобаста ба обнӯшии дастаҳо, мо бармегардем то гузоришро давом диҳем. тӯб аз майдон берун шуд. дар лаҳзаи қаблӣ Йован Анжелкович тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. Тараев ва довар ишора мекунад ки зиддию қоидабозӣ вайрон шудааст. ҷои таъкид аст ки дӯстони гиромӣ, имрӯз се бозии лигаи олӣ дар даби 11 сурат мегиранд.
Расу соати 18 рӯзи бӯшрӯки дастаҳои вахш ва равшан дербии хатун замин яке аз муҳимтарин бозиҳои ин давр шурӯъ шуд. 18:30 бозии бӯшрӯки дастаҳои барчӣ ва ҳаҷанд оғоз гардид ва соати 19 рақобати эсхатаву ҳосилот шурӯъ шуд. ҳар се бозӣ асосияти хосаи худро доранд. инҷо дарвозабон аввалин шуда ба туп мерасад, бале ва ишора ба он аст ки дар лаҳзаи қаблӣ офсайд набуд. бежан нишонбозода қараев дар пас доданро хато кард, беҳтараш дер кард, гӯем дуруст хоҳад буд. агар зудтар пас медод, бежан нишонбозода боз метавонист ҳамларо густариш бахшад. Николаевскич пас ба Ҳусейн Нурматов. Ҳусейн доимо ба ҳамлаҳо ҳамроҳ мешавад. ҷаҳонгир Эргашев, Артофтию ва дарвозабон тӯбро ба дасти худ гирифт. як бозӣ гуфтем ки дирӯз сурат гирифт. Парвоз дар сафар 2-1 Артишро мағлуб кард ва ду бозии дигар тибқи нақша пагоҳ сурат гирифт. дар шаҳри Бостонӣ Сарафшан тими маҳаллӣ муқобили Истиқлоли Душанбе бозӣ мекунад. Истиқлолам шонси хубе дорад то шурӯъ аз оғози ин мавсим бори аввал садрнишини Лигаи Олӣ шавад. яъне садрнишини комил шавад. рақобатҳо инҷо офсайд аст. аммо ҳаракати бисёр ҷолибе дошт Меҳрон Мадаминов. ва як бозии дигар дербии шаҳри Турсунзода аст бо иштироки дастаҳои Сардору Регартадас. бо ҳамин рақобат тамоми бозиҳои даври 11 ҷамъбаст мешаванд. рӯзҳои соати ҳафтаи оянда моро баргузории бозиҳои ҷавобии даври ҳаштакнҳои дар ҷои Тоҷикистон интизор аст. тараш 19, 20, 21 ва ҳафтаи баъд аз он 26, 27, 28 боз даври 12 даври нахустини марҳилаи дуюми рақобатҳо дар Лигаи Олӣ ҳам сурат мегирад. як қатор бозиҳои ба таъхир гузошта шуда ҳастанд дар марҳилаи якум. ҳоло дақиқ маълум нест ки бозиҳо кай сурат мегиранд. ва дар оғози моҳи июн дӯстони гиромӣ тибқи нақша бозиҳои даври 4-1 аст. сипас моро танаффус интизор аст то охири моҳи июн ва бозиҳо дар мусобиқоти дохилӣ бо рақобатҳои ҷавоби даври 4-1 аз сар гирифта мешавад. ва баъдан дар рӯзҳои аввали моҳи август бозиҳои даври 13 ро мо хоҳем дид. Меҳрон Мадаминов паси бисёр хубро қабул кард. идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем ва пеши роҳи Меҳрон гирифта мешавад. Дарко Исаилович дар мубориза пурра комёб шуду ба Меҳрон ҳеҷ гуна шонсе надод. бисёр зарбаи сахту қавӣ буд ва мо тавре дидем дар лаҳзаи қаблӣ туп ба сутунмуҳраи Мусо Қаҳоров ба назарам расид. Фирӯз Қараев дар ҳамон лаҳза зарба зад. албатта ин як ҳолати бозӣ аст, аммо худи зарбаи бисёр қавӣ рост ба бозигари ҳариф задан шояд чандон зарурат ҳам надошт дар лаҳзаи қаблӣ. ва каме танишҳои лавзиам ба миён меояд байни табиби дастаи барқчӣ бо футболбози дастаи Хуҷанд.
Даврон Эргашев имрӯз агар аҳамият дода бошад чандон ба пеш майл надорад. баъзе аз бозиҳо ба пеш рафтану дар ҷаримагоҳ фаулӣ ӯро медидем, аммо ин бештари вақт дар вазъиятҳои стандартӣ ба ман меояд. то ин лаҳза мо вазъиятҳои стандартӣ ҷиддиеро бо иштироки дастаи Хуҷанд аслан дар хотир надорем. ҷовидон хушвақтов пас ба канори чап ҷонибек ҳодизода бартофтиу ва бубинед чӣ ирсоли хубе буд, аммо ду бозигари дастаи Хуҷанд ба тӯб мерасанд ва дар ниҳояти кор танҳо аут аст. фахриддин ахтамов дифогари канори рост акнун омада расид ва маҳз ӯ масъулияти асосии худро ки ба бозӣ даровардани тӯб аз аут аст иҷро мекунад дар ин лаҳзаҳо. таи солҳои охир ҳамин бахш дар футбол хело рушд кард. дӯстони гиромӣ, инҷо зарбаи бозигари дастаи барқчиро сӯи дарвозаи ҳариф буд. тавре мегӯянд ин гуна зарбаҳо танҳо ба хотири омор аст ва аҳамият дода бошед хело зиёд дастаҳо махсусан тимҳои қавитарин, онҳое ки дар топ лигаҳо бозӣ мекунанд, ба ҳамин унсур таваҷҷӯҳи махсус доранд. ҳатто мураббиёни вижае даъват карда мешавад барои он ки аз авт чӣ гуна дуруст футбол ба бозӣ дароранд, махсусан он гурӯҳи мутахассисоне ки дар риштаи гуногуни варзишҳои обӣ фаъолият мекунанд даъват мешаванд дар ин ҷода кӯмакам мекунанд ба дастаҳои футболӣ ва мо намунаҳои боризи онро дар мавсими сипаришудаи премер-лигаи Англия дидем ки чӣ гуна аутҳо ба ҳатто яроқи муҳим табдил ёфтанд. баъзе аз коршиносон чунин фикр доранд ки аутҳоро ҳам ба қатори вазъиятҳои стандартӣ дохил кардан мумкин аст. аҳамият дода бошед дар бозии дирӯзаи Парвозу Артиш мо голи дуюми дастаи Парвозро маҳз ҳамин гуна дидем ки аз аут тӯб ба бозӣ дароварда шуд, як бозигар ба қафотар тӯбро равон кард бо сараш ва ҳамдастаи ӯ аз фурсат истифода бурд. яъне дар маҷмӯъ 3 нафар аз аут як голи бисёр хуберо созмон доданд. Мусо Қаҳоров натарсида дар назди дарвозаи худ ба дриблинг дода мешавад ва инҷо дар ин мубориза хело рақобати ҷолиб ҳам нишон дод. аз табибон хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянду кӯмак кунанд ба Мусо Қаҳоров, аммо довар дар ҳамон лаҳза ягон қоида вайронкуниро надид ва иҷозат дод ки бозӣ давом ёбад. ҷо ёдоварист ки Мусо Қаҳоров қаблан аз пои худ осеби бисёр ҷиддӣ гирифта буд ва баъд аз муддати тӯлонӣ барқарор шуду ба саф баргашт, вале дар яке аз бозиҳои ин мавсим боз дасти ӯ шикаст аз рӯи хабарҳое ки мо пайдо кардем ва баъдан боз ӯ фурсат пайдо кард то ба бозиҳо баргардад. Мусо Қаҳоров дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаҳо дар ҷамъияти таълиму тамриние ки моҳи июн сурат гирифт ҳузур дошт. тавре гуфтем аз дастаи
барқчӣ 4 футболбоз. аз хуҷанд бошад дар ҳайати дастаи ҷавонон ягон нафар набуд. дар ҳайати дастаи олимпӣ зуҳриддин муиддинов дарвозабони даста ҷалб шуда буд. партофти қараев натиҷа намедиҳад. даврон эргашев ин партофти ӯ нагузашт ва бубинед чӣ хато аз сӯи мусо қаҳоров сурат мегирад. ин ҷо имконият пайдо шуда истодааст баъд аз ирсоли анҷом додаи фирӯз қараев ва зарбаи бо сар иҷро шуда бошад. дар навбати худ тавре дидед хело баланду ноаниқ буд. имконияти навбатӣ ҳоло барои дастаи барқчӣ ба миён меояд. меҳрон мадаминов барои тӯб кӯшиш кард, аммо чандон чунин ба назар расид ки аз таҳти дил набуд ҳамон талошҳои ӯ. аслан худи меҳрон каме дар мавқеи дигар интизори пас буд. вақти асосӣ хотима меёбад дар нимаи якум ва 2 дақиқа вақт илова карда шуд. муборизаи футболбозони дастаи барқчӣ идома дорад. аут ба фоидаи онҳо. ҳоло боз ҳам аут. тӯб дар майдон нигоҳ дошта шуд. мусо қаҳоров партофти ӯ ва зарбаи кунҷӣ. фишор хеле зиёд мешавад ин лаҳзаҳо. пайдар ҳам зарбаҳои кунҷӣ ба нафи дастаи барқчӣ таъин шуданд. қаблан аз канори рост буд, акнун аз самти чап. бозигарони қоматбаланди зиёд дорад тими хуҷанд ва метавонад ин гуна вазъиятҳои стандартиро бартараф кунад. мебинем, аммо ин бор аз уҳдаи кор намебароянд ва ҳисоб шода мешавад. дӯстони гиромӣ, мову шумо тавре мебинем капитани дастаи барқчӣ тавонист дар дақиқаи дуюм илова шуда ба нимаи аввал ба задани гол муваффақ шавад. меҳрубон ғаффорзода ва ашкҳои ӯ аз оне ки чӣ гуна шоду масрур аст ва чӣ гуна хурсандӣ мекунад аз ин комёбие ки ҳоло дорад. бисёр голи зарурӣ ва муҳим аз сӯи ӯ ба ҳадаф расонида мешавад ва бо ҳамин бо бартарӣ дастаи барқчӣ нимаи аввалро ҷамъбаст мекунад. барқчӣ 1 хуҷанд 0. қисми якум хотима ёфт.
ما یقین کن جاتا بعدی برو مادن کو کجا رفتم بعد زب خیلی کنم اگه خیلی چی کنم چی کنم نه اون همون تو پارت نمی کنم پارت موزی نه یکی بپرسم پارتمانی جدا ها
бори дигар аз қалби тоҷикистон аз шаҳри зебоманзари душанбе ба якояки шумо дуруд мегӯем дӯстдорону алоқамандони футболи меҳан ва инак нимаи дуюми рақобати дастаҳои барқчии шаҳри ҳисор ва хуҷанди хуҷанд ду дастае ки аз шаҳрҳои бисёр ҳам қадима ва бостонии тоҷикистон дар лигаи олӣ намояндагӣ мекунанд гузориши худро манзуратон мекунем. Баъд аз хотимаи нимаи аввал тавре мебинед ҳисоб 1-0 ба фоидаи дастаи барқчӣ аст. Голи ягона дар дақиқаи дуюм илова шуда ба қисми якум аз сӯи меҳрубон ғаффорзода капитани дастаи барқчӣ ба ҳадаф расонида шуд. Акнун дар ҷараёни нимаи дуюм хоҳем дид ки дастаҳо чӣ гуна бозиро нишон медиҳанд. Фахриддин Аҳтамов ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ин вазъият ҳоло бартараф мешавад ва баъд аз дидани ин ҳуҷум ба пуррагӣ ҳайатҳои ҳар дастаро барои шумо бори дигар ёдовар хоҳем шуд. ҷои таъкид аст ки то кунун тағйироте дар ҳайати дастаҳо дида намешавад. Коя Готсон дар хати дарвозаи дастаи барқчӣ аст. Футболбозони хатти дифоъ Муҳаммад Камол ва Меҳрубон Ғаффорзода дар марказ, аз канорҳо Ҷонибек Ҳодизода ва Фахриддин Аҳтамов ҳастанд. Ҳамчунин дар хатти ним муҳофиза Онана Жайрус, Баҳодур Назарзода, Ҷовидон Хушвақтов ва Абдуллоҳ Шаропову Мусо Қаҳоров бозӣ доранд. Дар маҷмӯъ тарҳи ҷойгиршавиро то ҷое метавон ҳатто 4-5-1 ҳам гуфт, вале дар баъзе аз ҳолатҳо каме шаклгирии дигари мавқеъгирии футболбозони дастаи барқчиро ҳам мебинем ва ногуфта намонад ҳамлагари марказӣ Меҳрон Мадаминов аст. Сармураббии даста Алифбек Беромов. ҳайати дастаи хуҷанд аз футболбозони зерин иборат. Дар хати дарвоза Александр Нечаев, дифоъгарон дар марказ Дарко Исаилович ва Давронҷон Эргашев ҳастанд. Дар канори чап Ҳусейн Нурматов, дар канори рост Фирӯз Қараев. бозигарони хатти миёнаи майдон Никола Эскич, Лаша Паронашвили, Бежан Нишонбойзода ва Йован Анжелкович мебошанд. ҳамлагарон Ҷаҳонгир Эргашев ва Петар Гигич. Тари ҷойгиршавии 4-4-2 сармураббӣ Милан Миланович аз кишвари Сербистон. пешроҳи ҳамлаи навбатӣ гирифта шуд аз сӯи бозигарони дастаи мизбон. Исаилович ба канори рост пас медиҳад. боз як ирсоли дигари тӯбро дидем ва акнун аз дур хело зарбаи қавӣ ҳам буд. аммо тавре мебинед ин зарба баланду ноаниқ иҷро шуд. умуман ҳар даста дар нимаи аввал имкониятҳои зиёди хатарнокро дар ихтиёр надоштанд. дӯстони гиромӣ бояд инро махсус таъкид кунем. ва гол ҳам дар поёни дидор дар дақиқаи дуюм илова шуда аз вазъияти стандартӣ зада шуд. вақте ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ сурат гирифт, мо зарбаи бо сарзадаи Меҳрубон Ғаффорзодаро дидем ки ба гол оварда расонид. зарбаи бениҳоят қавӣ ва чӣ гуна фурсат пайдо мешавад дар назди ҷаримагоҳи ҳариф барои Меҳрон Мадаминов. дарҳол бо пои рости худ дарвозаро ба нишон гирифт, аммо тавре мо дидем он зарба каме баландтар рафт. Никола Эскич. акнун Ҷаҳонгир Эргашев ба қафо пас медиҳад. Бежан Нишонбойзода. ин партофти ӯ то ба ҳам дастааш рафта расид ва ҳоло идомаи ҳуҷуми дастаи хуҷандро мебинем ва довар қоидавайронкуниро ба эътибор мегирад. дар ҳамон лаҳза маълум мешавад ки
меҳрубон ғаффорзода қоидаи бозиро вайрон кард. хуб, дар девори дифоӣ тавре мебинед 4 нафар футболбоз мавқеъ гирифтанд. аз ин нуқта чанд нафар аз бозигарони дастаи хуҷанд ҳастанд ки метавонанд зарбаҳоро рост ва хатарнок иҷро кунанд. махсусан давронҷон эргашев дар ин замина таҷрибаи ғанӣ дорад. масъуд зарба мезанад ва тӯб ба девори дифоӣ расида баргашт. ҷо ёдоварист ки дастаи хуҷанд ҳафтаи оянда низ дар душанбе бозӣ дорад. аммо тавре гуфтем бозии ҷавобии даври ҳаштякнёи ҷоми тоҷикистон муқобили истиқлол. бозии якумро онҳо бо натиҷаи бисёр хуб дар майдони худ 3-1 ба нафи худ ҷамъбаст карданд. аслан мумкин буд он бозӣ 3-0 ҳам хотима ёбад, аммо дар охир ба дарвозаашон як гол сар доданд. ва истиқлол дар навбати худ кӯшиш мекунад камбек намуда рақобатро дар ҷоми тоҷикистон идома диҳад. зеро таи солҳои охир тавре медонед истиқлоли душанбе дар ҷоми кишвар комёб намешавад. офсайд ба қайд гирифта шуд. дар соли 2024 дар нимниҳоӣ аз регартадас шикаст хӯрд истиқлол. соли гузашта дар баробари вахш дар силсилаи зарбаҳои пеналти дар чаҳорякниҳои истиқлол ноком шуд. ва имсол мебинем ки роҳи қаҳрамони тоҷикистон дар чанд соли охир дар лигаи олӣ дар ҷоми кишвар чӣ гуна идома меёбад. аз даврон эргашев тӯбро мегиранд. қоидаи бозиро меҳрон мадаминов вайрон мекунад. зидди лаша парунашвили қоида вайронкунӣ аз сӯи меҳрон дида шуд. ирсоли навбатии тӯб ба канори чап. ҷаҳонгир эргашев тӯбро қабул кард. боз ҳусейн нурматов ба ӯ тӯбро баргардонд. паси ҷавобии ҷаҳонгир ба ҳусейн нурматов. даврон эргашев, дарко исаилович, пас ба марказ ёван анжелкович ва эскич хост ки бо қафои пой тӯбро равон кунад, аммо аз удаи кори худ набаромад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, корти зард ҳоло тавре мебинед ба лаша парунашвили нишон дода мешавад. футболбози гурҷи табор дар маркази майдон тавре дидем қоидаи бозиро вайрон кард. оромона дифоъгарони дастаи хуҷанд ин ҳолатро ҳам рафт намуданд. ҷои ёдоварист ки дастаи хуҷанд дар давраи танаффусе ки вобаста ба рӯзҳои фифа буд ягон бозии санҷишӣ доир накардааст, аммо як рақобати байни худиро тавре
мураббиён барои мо маълум карданд. бевиста байни бозигарон роҳандозӣ намуда буданд, яъне азбаски дастаҳо одат карданд ба реҷаи як бозӣ дар як ҳафта. истодии мураббиёнам ба хулосаи омаданд ки ҳамин гуна як рақобати байни худиро бо иштироки футболбозон ба роҳ монанд. бо ҷалби як гурӯҳ аз футболбозони ҳайати ҷавонони даста ин рақобат роҳандозӣ карда шуд. партофти навбатии тӯбро мебинем ва тӯб зада аз майдон берун карда мешавад. дар навбати худ дастаи барқчӣ ҳам як бозии санҷишӣ дошт. муқобили дастаи регартадаз онҳо нерӯ санҷиданд. мубориза давом дорад. футболбозони хуҷанд инҷо тӯбро соҳиб шуданд. петар гигич андаке бархурд буд, аммо тӯб дар ихтиёри футболбозони хуҷанд аст ва довар иҷозат дод ки ҳамла идома ёбад. корти зард ба футболбози дастаи барқчӣ, нафаре ки болотар дар баробари петар гигич қоидаи бозиро дар маркази майдон вайрон карда буд, маҳз ӯ корти зард мегирад. мубориза давом дорад. ирсоли навбатии тӯбро мебинем, аммо куае готсон зуд тӯбро гирифт. аксулҳуҷуми футболбозони дастаи барқчӣ шояд ин лаҳзаҳо ба миён ояд. меҳрон мадаминов чандон хуб тӯбро қабул намекунад. баъд аз пасе ки дар лаҳзаи қаблӣ ҳамдастаи ҷавони ӯ баҳодур назарзода равон кард. то ҳамин лаҳза тавре гуфтем ягон тағйирот набуд, аммо ду футболбоз на якбора се нафар тайёрӣ мебинанд барои баромадан ба майдон. зариф зарифзода, ислом зоиров ва ҳамчунин ҳамлагар рамин дубӣ. ба якборагӣ ҳоло се футболбозро алифбек беромов мехоҳад ба бозӣ дарорад. ин барои боз ҳам як нафаси тоза бахшидан ба рафти бозӣ ва каме ҷолибтар кардани бозии дастаи барқчӣ шояд кӯмак кунад. ман таъкид мекунам ки дар ҳайати захиравии худ хуҷанд он қадар вариантҳои зиёд барои қавӣ кардани бозӣ надорад. дар маҷмӯъ шумораи футболбозони дар ҳайати захиравии ин даста номнавис шуда 6 нафарро ташкил медиҳад ки аксарашон бозигароне ҳастанд ки хело кам ба майдон мебаранд. хуб, тағйиротҳоро мебинем дӯстони гиромӣ ва тавре дида мешавад. рақами 77 аз майдон гирифта шуд. абдулло шаропов ба ҷои ӯ ба майдон зариф зарифзода бо рақами 47 баромад. ҷовидон хушвақтовро бошад мо тавре дидем. ислом зоиров рақами 7 иваз кард ва меҳрон мадаминов ҷои худро ба дубӣ рамин медиҳад. рамин се тағйирот акнун дар ҳайати дастаи барқчӣ дида шуд.
чунин ба назар мерасад ки он қадар фаъол нестанд футболбозони Хуҷанд ва гӯё ҳисоб ба нафи онҳо бошад. Хело ба фурҷа, хело оромона бозиро ба роҳ мондаанд дар қисми дуюм, дар ҳоле ки онҳо дар ҳисоб қафо мемонанду ҷуброни голи сардода барои даста муҳим аст. Ман ёдовар мешавам ки Хуҷанд дар мавсими кунунии Лигаи Олӣ ҳоло он қадар натиҷаҳои хуб надорад ва даста ҳатто берун аз шашгонаи аввал аст. дар шашгонаи дуюми ҷадвали мусобиқа қарор дорад Хуҷанд. бо он ҳадафҳое ки имсол дар ҷашни 50-солагии таъсисёбии худ дошт Хуҷанд, албатта ҳунарнамоии феълӣ ва натиҷаҳои ба қайд гирифташуда то имрӯз дар чемпионат зебанда нест ба чунин як дастаи қавӣ ва як дастаи бисёр ҳам номдори футболи меҳан. қоида вайронкунии навбатиро мо дидем. ҷаҳонгир Эргашев ирсоли ту ба сӯи ӯ ва зарбаи Даврон Эргашев, аммо натиҷа намедиҳад. ду Эргашевҳо дар ин лаҳзаҳо вазъияти хатарнокро ба вуҷуд оварданд. яке ирсоли тӯбро анҷом дод ва дигаре бо сар зарба зад. хело ҳаракатҳои зебо аз сӯи Зарифзода ва баъдан ҳамдастаҳои ӯ тӯбро ба нимаи майдони рақиб равон мекунанд, аммо бенатиҷа. Ҳусейн Нурматов, Бежан Нишонбойзода, Петар Гиги чандгоми пас додан хато накард. Нишонбойзода ҳам тӯбро ба канори рост равон намуд. акнун аз ҷиноҳи рост ҳамлаи навбатии футболбозони дастаи Хуҷанд идома намеёбад. онҳо маҷбур шуданд аз нав ба қафо ба марказ доктор агар бигӯем тӯбро равон кунанд. дар баробари Ҳусейн Нурматов қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ирсоли тӯб ба канори чап. хуб, ишораи Абдулло Давлатов ба Баҳодур Назарзода аст ва махсус қайд мекунад ки дастҳои худро боло бардошта мубориза бурдан мумкин нест. Йоан Анжелкович идомаи ҳуҷуми дастаи Хуҷанд аз канори рост сурат мегирад. бале, ҳамин таврам ҳаст. Анжелкович худаш ба ҳамла ҳамроҳ шуд. ирсоли тӯбро мебинем ва ин вазъият бартараф мешавад. аммо мавҷи дуюми ҳуҷум идома дорад. Петер Гигач, муборизаи Гигич ҳам натиҷа надод ва ниҳоятан ин вазъиятро акнун Коаи Готсон бартараф мекунад. зуд тӯбро ба бозӣ даровард, вале каме дақиқият нарасид ба ин партофт. агар дақиқан ирсоли тӯб анҷом дода мешуд, худи Зарифзода ҳам дар навбати худ каме бо диққаттар мешуд, шояд тӯбро мегирифт ва мо баъдан ҳуҷуми хуберо медидем. хуб, то ҳамин лаҳза дар ҳайати дастаи Хуҷанд тағйиротҳо набуданд,
аз ҳайати захиравӣ метавонанд ба бозӣ нимуҳофизатгарон Шӯҳрат Шоҳназаров, ҳамчунин Хуршед Тимурҷураев, Муқимҷон Тоҷимуродов ва ҳамлагар Парвизҷон Алиеву боз як ҳамлагари дигари бо таҷриба Комрон Турсунов ба бозӣ ҳамроҳ шаванд. хуб, корти зард нишон дода мешавад дар ин лаҳзаҳо ба яке аз он нафароне ки дар ситоди мураббиёни дастаи барқчӣ аст. ҳоло дақиқан мо дида натавонистем ки ба кӣ корти зард нишон дода шуд, аммо хело баҳсу мунозираҳои зиёд бо довар ба миён омад. ба ёвари сармураббӣ тавре ба мо ишора мекунанд корти зард нишон дода шуд дар лаҳзаи қаблӣ. хуб, бозигарони дар ҳайати захиравӣ боқимондаи дастаи барқчӣ бошад нафарони зерин ҳастанд. дарвозабон Муҳаммадраби Раҳматуллоев, дифоъгарон Шаҳриёри Иноятулло. хуб, як дифоъгар боқӣ мондааст, нимуҳофизатгарон Идибек Ёқубов, Билол Бобоев, ҳамлагарон инҷо ирсоли тӯбро мебинем. Куае Готсон чандон боварибахш ҳаракат накард. ва довар ба ин ҳама доду фарёди футболбози дастаи Хуҷанд таваҷҷӯҳ намекунад. аз майдон берун аст бозигари дастаи Хуҷанд ва табибони ин тим мешитобанд то кӯмак расонанд. дар ин байн аллакай тӯб аз майдон боз ҳам берун баромад. ва ҳоло бояд маълум карда шавад ки осеби гирифтаи нимуҳофизатгари дастаи Хуҷанд то кадом дараҷа вазнин аст ва ӯ оё бозиро давом дода метавонад ё на. мо ба бозӣ бармегардем. Ислом Зоиров пас медиҳад ба Баҳодур Назарзода. аз дур дарвозаро ба нишон мегирад Баҳодур, аммо ин зарбааш хато рафт. Баҳодур Назарзода узви дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Низамон аст. дар гузашта дар ҳайати дастаи наврасони то 17 солаи кишвар дар чемпионати Осиё ва ҷоми ҷаҳон иштирок кардааст. хуб, аз футболбозони боқимонда Шоҳи Мардон Ҳасанов, Билол Бобоев, Масруд Қиёмиддинов, Али Сараев ва ҳамчунин ҳамлагар Фредрик Асантеро бояд ёдовар шавем. барқчӣ яке аз дастаҳое аст ки хело ҳайати васеъ дорад. албатта ин фаҳмо аст, зеро бисёре аз бозигарон узви дастаҳои мунтахаби ҷавонони то 20 сола ва олимпии 23 солаҳои Тоҷикистон ҳастанд. ҳаракатҳои зебои Ҷаҳонгир Эргашев, аммо аз ӯ тӯбро мегиранд. ҳуҷуми дастаи барқчӣ бошад инҷо акнун бартараф карда шуд аз ҷониби Дарко Исаилович. ду футболбоз баъд аз бархӯрде ки доштанд осеб гирифтанд ва ҳардуам ҳоло ба кӯмаки тиббӣ ниёз доранд. табибон ба майдон бармегарданд. бубинед, табибони дастаи Хуҷанд ки дар он тарафи майдон буданд, зуд шитобиданд то кӯмак расонанд ба Ҷаҳонгир Эргашев. дар навбати худ ба Баҳодур Назарзода ҳам ин лаҳзаҳо табибони дастаи барқчӣ кӯмак карда истоданд. аз бозигарони ҳайати захиравии Хуҷанд танҳо дарвозабон Афзалҷон Узоқовро нагуфтем. одатан хело кам дарвозабонҳои дуюм дар рафти рақобатҳо вориди
майдон мешаванд. ҳар се футболбози осеб гирифта иҷозат мегиранд ё на? На, танҳо ба Никола Эскич иҷозат дода шуд. Ду нафари дигар баъд аз чанд лаҳзаи дигар бояд вориди майдон шаванд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Хуҷанд ва дарҳол Ҷаҳонгир Эргашев мешитобад ба самти кунҷи майдон то аз он нуқта аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ дарорад. ирсоли тӯб дарвозабон дар ин лаҳзаҳо тавонист қисман вазъиятро бартараф кунад ва баъдан ҳамдастаҳо кӯмак карданд. боз як футболбози дигари дастаи Хуҷанд андаке осеб гирифтааст, вале бозӣ идома меёбад. Зарифзода аз канор ба марказ омад ва партофтию баъдан натиҷа надод. Зариф боз иртиботро акнун байни футболбозони дастаи Хуҷанд қатъ мекунад. имкони бисёр хуби ба роҳ мондани ҳамлаи навбатӣ ҳаст. аз дур зарбаи задаи Ислом Зоировро мебинем, аммо ин зарба тавре дидед хато рафт. ду тағйирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд бояд сурат гирад ва мо тавре мебинем ин лаҳзаҳо аз майдон гирифта мешавад. Бежан Нишонбойзода рақами 22 ва ба ҷои ӯ бо рақами 28 аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Комрон Турсунов мебарояд. ва футболбози дигар Лаша Парунашвили аст, рақами 14 майдонро тарк кард. Шӯҳрат Шоназаров рақами 17 ба ҷои ӯ вориди майдон шуд. ислом Зоиров ба қафо таваҷҷӯҳ мекунад. Меҳрубон Ғаффорзода ба канори чап пас дод. боз худи ӯ ирсоли навбатии тӯб ба канори чап. ва акнун чунин ба назар мерасад ки боз ҳам футболбози дастаи Хуҷанд андаке осеб гирифтааст. дӯстони гиромӣ, агар мо ба таърихи рақобатҳои солҳои охир бо иштироки ин ду даста назар андозем, пас мебинем ки дар рақобатҳои байни худӣ бештари вақт тими Хуҷанд комёб буд ва барқчии солиёни зиёд аст ки дар баробари дастаи Хуҷанд ғалаба надорад. барои баромадан ба майдон Парвизҷон Алиев омодагӣ мебинад ва ҳоло киро иваз мекунад. ба назарам Фирӯз Қараевро иваз хоҳад кард. дифогари канорӣ бояд иваз шавад. ҳамин гуна рақам, яъне рақами 23 дар ин лаҳзаҳо нишон дода мешавад. бале, ҷои таъкид аст ки барқчӣ бори охир дар баробари Хуҷанд дар Лигаи Олӣ, дӯстони гиромӣ, аз рӯи маълумотое ки мо пайдо кардем, ҳанӯз дар соли 2016 комёб шуда буд. яъне 10 сол пеш аз ин онҳо ғалаба карда буданд бар Хуҷанд дар Лигаи Олӣ. имрӯз наздик ҳастанд бо гузашти 10 сол дигар бора боз ҳам ҳарифро шикаст диҳанд. мавсими гузашта Хуҷанд дар майдони барқчӣ 1-0 ғалаба кард ва дар сафар бозии дастаҳо 1-1 мусовӣ хотима ёфта буд. мавсими 2024 пайдар ҳам 2 дафъа Хуҷанд пирӯз шуд
ва боз дар солҳои қаблӣ низ натиҷаи бозиҳои байни худи дастаҳо бештари вақт ба фоидаи хуҷанд ҷанбаз шудааст. умуман мусовиҳо ҳам хело кам ҳастанд дар бозиҳои охир. дар 10 бозии охир миёни ин ду тим танҳо 2 мусовӣ буд. дар рақобатҳои боқимонда яъне 8 бозии пирӯзии дастаи хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. бибинед чӣ гуна бартарии калон аст дар ҳисоби хуҷанд дар бозиҳои байни худи охир бо барқчӣ. ва охирин пирӯзии барқчиро ҳам ёдовар шудем ки дар нимаи дуюми мавсими 2016 буд. 3-2 дар ҳамон дидор дар хонаи худ барқчӣ ки он замон энергетик ном дошт ғалаба ба даст овардааст. ирсоли тӯбро аз канори рост мебинем, аммо фурсати зарбазанӣ ҳоло пайдо намешавад ва қоидавайронкунӣ аз ҷониби Ҷаҳонгир Эргашев. дар давроне ки барқчӣ энергетик ном дошт онҷо натиҷаҳо муқобили хуҷанд беҳтар буданд. ғайр аз пирӯзӣ дар соли 2016 ҳамчунин дар солҳои 2011 3 дафъа умуман дар мавсими 2011 3 дафъа барқчӣ хуҷандро мазарат бале 3 дафъа дар ҳамон мавсим шикаст додааст. 4 бозӣ байни ҳам карда буданд. он давра он шабрӯз аслан дастаҳо ки кам буданд дар лигаи олӣ дар 4 марҳила байни ҳам нерӯ месанҷиданд. як ғалабаи хуҷанд, 3 пирӯзии барқчӣ дар як мавсим дар борбари хуҷанд тавре гуфтем рақам зада шудааст дар соли 2011. дақиқаи 78-уми бозӣ ҷараён дорад. ҳанӯзам ҳисоб 1-0 дар набарди ду дастаи шаҳрҳои қадимаю бостонии тоҷикистон. ҳисори шодмон ва хуҷанди зебоманзар мо шумо тавре мебинем. ҳоло футболбозони шаҳри ҳисор бартарӣ доранд. мубориза давом дорад. зуд ҳатто наздик ҳам наомада тӯбро ба ҳамдастааш равон кард Ҷаҳонгир Эргашев то ин ки тезтар аз авт тӯб ба бӯз дароварда шавад. мо болотар гуфтем чунин ба назар мерасад ки гӯё хуҷанд дар ҳисоб хафо намонда истодааст. хело оромона ва бидуни гирифтани ташаббус бозиро ба роҳ мондаанд футболбозони дастаи меҳмон. қоидавайронкуниро ба эътибор мегиранд доварон. Зарифзода ба андешаи онҳо онҷо хато кард. Эргашев пас ба Даврон Эргашев аз сӯи Ҷаҳонгир буд. пас аз чанд сонияи ба шумори дигар даҳаи охирини бозӣ ҳам оғоз мешавад.
ارسال نوبتی توپ رو میبینیم. خیلی پرتافتی خوب با کناری راست، اما در ادامه همان ارسالی که بود نتیجه نداد و اشاره می شود که توپ بدون رسیدگی به بازیگری دسته برقچی از میدان بیرون برآمده است. تغییرات نوبتی در بازی امروزه از میدان گرفته می شود. در این لحظه ها طور ما می بینیم فوتبال بازی رقمی 12 از هیئت دسته برقچی جونیبک هدیزاده و با جای او با میدان برآمد با رقم 55 شهریاری اینایت‌الله. جهانگیر ارگشف و پاسی بسیار خوبی او. کامران تورسونов با توپ ضربه میزند و ببینید چه حالتی مشکل رو کوای گوتسن برطرف کرده ایستاده است. بعد از اون که اینک از جای خود بالا شد دروازه‌بان کوای گوتسن، ما طور دیدیم رقابت ادامه می‌یابد. پس از چند لحظه دیگر تغییرات نوبتی در هیئت دسته خوجند باید به میان آید. خوب طور می‌بینید خورشید تیمور جورایف از کرسی بازیگران احتیاطی با رقم 60 وارد میدان می شود و او در این لحظه ها با جای نیکولا اسکیچ بازی را دوام می‌دهد. فوتبال بازی رقم 8. زود از اوت توپ با بازی در آورده شد، اما ظریف زوده پیش دستی کرد و توپ رو از میدان بیرون برآورد. ضربه کنجی فوتبال بازی دسته خوجند رو می‌بینیم. تا رفت برای آنها وقت به نهایت کم باقی میماند. کامران تورسونов و ارسال توپ از سوی او بسیار پرتافتی خوب و هدفمندانه بود، اما بازیگران برقچی هم چنین حالت رو درک کردند و پیش روی بازیگری خوجند رو گرفته توانستند. این بار اکنون ضربه کنجی از کنار مقابل اجرا می شود. خوجند در استفاده وضعیت‌های استانداردی یکی از دسته‌های خوب است و
имкониятҳои зиёд ҳам ба миён меорад. Инҷо зарбаро мебинем ва Комрон Турсунов чӣ гуна зарбаро иҷро кард дар лаҳзаи қаблӣ. ислом зоиров пас ба Мусо Қаҳоров аст, аммо ин ирсоли ӯ ба пеш бенатиҷа буд, чунки аз ҳамдастаҳояш касе ҳузур надошт. ва бархурди навбатиро дар ин лаҳзаҳо мо мебинем. ҳоло корти зард ба футболбози дастаи Барқчӣ нишон дода мешавад. ирсоли навбатии тӯб, вазъияти хатарнок аст ва инҷо ҳам акнун фурсат аз даст меравад ва чӣ гуна партофтҳои бисёр олӣ ба ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ имрӯз аз сӯи Ҷаҳонгир Эргашев равона шуда истодаанд, аммо ҳамдастаҳои ӯ ба қадри чунин фурсатҳо намерасанд. чандон вақти зиёдам то охири бозии имрӯза боқӣ намондааст. бори дигар таъкид мекунам ки бар ивази голе ки дар дақиқаи дуюм илова шуда дар поёни нимаи якум Меҳрубон Ғаффорзода зад, дастаи Барқчӣ дар ҳисоб пешсаф аст. фурсати навбатӣ барои ба аксул ҳуҷум фирор кардан. хело шонси хуб дар канори чап Мусо Қаҳоров аз як нафар гузашт, аз нафари дуюм ҳам мегузарад. идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем. паси ҷавобӣ нест ва ҳамла бошад тавассути канори рост давом меёбад. Зарифзода ва чӣ гуна зарбаи олӣ буд аз сӯи ӯ, ту ба тири дарвоза расида баргашт. хело шонси олӣ буд дар лаҳзаи қаблӣ. агар аҳамият дода бошад Ислом Зоиров ба Зарифзода тӯбро равон кард. қоидавайронкунӣ нест мегӯяд довар. ҳуҷуми футболбозони дастаи Хуҷанд бошад бояд идома ёбад. Ҷаҳонгир Эргашев, паси ӯ ба Даврон Эргашев. факр мекунед Даврон дар назди ҷаримагоҳи ҳариф аст. ба қафо чандон хоҳиши баргаштан ҳам надорад ва ин лаҳзаҳо асосан ӯ шояд дар пеш ҳам кӯмаки зиёд расонида тавонад. зарбаи Хуршед Тимур Ҷураев натиҷа надод. тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Хуҷанд. талошҳои навбатии онҳо. партофти тӯбро мебинем. Муҳаммад Камол аз ҷаримагоҳ тӯбро берун мекунад. бозӣ давом ёбад, гуфта ишора кард довар. Хуршед Тимур Ҷураев тӯбро бармегардонад ва боз ҳам футболбозони дастаи Хуҷанд бисёр фаулона ҳамлаи худро ба роҳ мемонанд. ин лаҳзаҳо тавре ишора мешавад тағйирот дар ҳайати дастаи Барқчӣ мебоист сурат мегирифт, вале мураббиён аз фикри худ гаштанд ва барои мо дақиқаҳои иловашударо нишон медиҳам. 5 дақиқа.
мусо қаҳоров аз ҷои худ боло мешавад. хуб, фикри худро дигар кардан. нафари қаблӣ ки мебоиста аз майдон гирифта шавад не, балки мусо қаҳоров майдонро тарк мекунад, зеро тавре мову шумо дида истодаем дар ин лаҳзаҳо барои мусо андаке ҳаракат кардан мушкилам ҳаст. Петар Гигич аз ӯ тӯбро гирифтанд. футболбозони дигари хуҷанд бошад талош карданд ва тӯб ба ихтиёри онҳо баргашт. идомаи ҳуҷум тавассути канори чап то ба охир мубориза. Комрон Турсунов ирсоли ӯ на шонс пайдо намешавад, аммо мавҷи дуюми ҳуҷумро шояд мо бубинем. боз ҳам мубориза давом дорад. шонси навбатӣ барои дастаи хуҷанд. имконият барои Петар Гигич буд, вале тӯб аз майдон берун шуд. зарбаи кунҷӣ. дақиқаҳои иловагӣ ҷараён доранд. дар ин гуна вазъиятҳо аслан мураббиён футболбозро иваз намекунанд, яъне дар вазъиятҳои стандартӣ ҳамин корро мебинем. каме дигар интизор мешаванд мураббиёни дастаи Барқчӣ ва ҳоло акнун фурсат ҳаст. мусо қаҳоров аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ футболбози дигар бо рақами 28 бозигари ҷавон Идибек Ёқубов ба майдон мебарояд. бале, ин тағйиротро мо дидем. дар маҷмӯи ин панҷумин футболбозе аст ки аз ҳайати захиравӣ вориди майдон шуд дар тими Барқчӣ. дар хуҷанд бошад то кунун 4 нафар иваз шудааст. акнун ин лаҳза довар садои уштаки худро баланд мекунад ва қоида вайронкунӣ футболбози дастаи хуҷандро ба эътибор мегирад. бозии ояндаи худро дар доираи чемпионат дӯстони гиромӣ ҷои ёдоварист ки хуҷанд рӯзи 27 июн бо Эсхата дар дерби доир хоҳад кард, аммо хуҷанд ба ҳайси меҳмон иштирок мекунад. дастаи Барқчӣ бошад дар навбати худ рӯзи 27 июн бояд бо Вахш нерӯ санҷад. дар ин байн ҳардуи дастаҳо тавре гуфтем дар мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон иштирок мекунанд ва бозиҳои ҷавобии худро бояд доир кунанд. Барқчӣ дар баробари Сарафшан бозии ҷавобиро ҳафтаи оянда тибқи нақша бояд баргузор намояд. ва аз рӯи хабарҳои дигар мумкин аст дар миёнаи ҳафтаи оянда ҳамчунин Барқчӣ як бозии дигари ба таъхир гузоштаи худро ҳам дар лигаи олӣ доир намояд. гузариши бисёр хуби Зарифзода, вале пеши роҳи ӯро тавре мо дидем Ҳусейн Нурматов гирифт. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Барқчӣ. ин дақиқаи охирини илова шуда ба бозӣ аст ва зарбаи кунҷӣ фурсат медиҳад то боз чанд сонияи пурқимати дигар талаф дода шавад аз ҷониби бозигарони Барқчӣ. ин албатта ба таври қонунӣ хоҳад буд, яъне агар онҳо тӯбро дар канор нигоҳ доранду кӯшиш намоянд то вақт кушӣ кунанд, аммо ин корро накарданд, балки ирсоли бисёр хуб аз ҷониби Зарифзода ва баъдан бо усули қайчӣ зарбаи Ислом Зоировро мо дидем ки каме баланду ноаниқ буд. ҳуҷуми ҷавобии дастаи Хуҷанд. пеши роҳи ин ҳамла гирифта шуд. Ҳусейн Нурматов. вақт бениҳоят кам боқӣ мемонад барои Хуҷанд. мубориза давом дорад. Дубир амин тӯбро гирифт, вале бо қоида вайронкунӣ.
дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем зидди бозигари дастаи хуҷанд қоидаи бозӣ вайрон шуд ва баъд аз он ки тӯбро ба бозӣ дароварданд дигар фурсати идома додани рақобат ҳам боқӣ намонд. Бо ҳамин дӯстони гиромӣ бозӣ бо иштироки дастаҳои барқчи шаҳри ҳисор ва хуҷанди хуҷанд хотима меёбад. Дар набарди ду дастаи шаҳрҳои кӯҳантарини тоҷикистон тавре мову шумо дидем рақобат 1-0 ба фоидаи дастаи мизбон хотима меёбад. барқчи ҳисор дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе хуҷандро 1-0 ноком кард. Он ҳам бар ивази голи капитани даста меҳрубон ғаффорзода дар поёни нимаи якум ки дар дақиқаи 2 зада шуда буд. бисёр спос мегӯем ки тӯлини муддат моро ҳамроҳӣ кардед. гурӯҳи эҷодию техникии шабакаҳои телевизионии варзишу футбол ин гузоришро аз варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе манзури шумо карданд. То гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр бинандагони гиромӣ.